Салом ба аъзои гурӯҳи ангурпарвар. Имрӯз 24 ноябр 2024 сол мо қаламчӯи ангура шохабури абрискаша сар кардем, ҷамъгир карданеша кам кам захира карда инҷо оварда ҷои гарма как упаковка карсудем. Ино ҳамаш закасан ҳисоби қаламчӯи аватар ҷа хелоин ҳаст. Хулоса ҳамчи рӯйхати ки монам қариб 80 намуд бошад ангур. Ҳамаш ҳаст. Ана муқоиса мекунем. Як бор гуфта мешавад ин ручкаам ғафс, ручкаи оддӣ нест. ҳисоби ки ана средни размери қаламча инам хел равон карда мешавад. ғафсушам ҳаст. ина ғафсам ҳаст қаламча. қаламчаи дигариш ин хелоин мебошад. хелоин диаметри аз ҳама борикаш ин мебошад. асосан барои пайванд назар ба инамин қаламчое ки мебинед ку ина диаметраш ғафс назар ба ин қаламчое ки диаметраш инам барои пайванда часпишаш бисёр хуб. барое ки қаламчои ғафс вақте ки баҳор пайванд мекунед ин сиёҳ ҳаст, ин оба бисёр талаб мекунад ва аз ҳамин ҳисоб баъзеаш афзоиши нағз намекунад. барои қаламча дархост кунед. хоҳед ҳамина ниҳол решадор кара метиҳем. моҳи апрел ба тайёр мекунем. агар реша гирондан ба бовар надошта бошед мо худамон реша гиронда метиҳем. фақат шумо дархост кунед. саломат бошед.